Салом алейкум, бардорин. iPhone 14 Pro овардагим, пачка пачка 2000 сомони. iPhone 14 Pro пачка пачка. Апай ҷонона Душанбе гуфт камера кин, апай ҷонона, 2000 сомон iPhone 14 пачка пачка. Телефоно пачка пачка, напа тамошо кина. Боз Душанбе да духтаро ҳам хеле истифода мебаранд. Дим сота вообще хич намекунӣ. Оригинал ай мегӯи, напа. Там лайкора шапалоқ шап ки. Кадом да гапои мо маъқул нест, лайк назана, бародари. Наиш, наиш iPhone 14 Pro иш оригинал тозаиш. И оригинал тозаиш, оригинал тозашам дорӣ. Шумо, бародаро, телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ, кандагӣ биёрен, болои сумте не хеле айфони пачка пачка тунтун. Бародаро, нигоҳ кунед, на айфоно пачка пачка. Магазин яка истакун ози ай ҳамаи дуконда, бародаро, арзон мета 400, 500 сом. Наиш iPhone 12 Pro иш 1000 сомон, iPhone 12 Pro 1000 сомон ина. Оз барои войма зурай наи iPhone XR айна бо дорем, ина иш 3000 сомон, иш бева 3000 сомон. Иш бо пачка пачка овардагим, ина иш 45 та овардагим, пачка пачка ина овардагим. Нав нав истифода набурдан 3800. Шумо биёред, телефон битем, болои сунда хеле телефонои пачка пачка тун метавонед. Нигоҳ кунед, бародаро, ай нарх нави телефоно. Бародаро, бохабар шен, ки магазин якай сепон ай ҳамаи дуконо да 400 сом, 500 сом арзон мета. Любой хел телефона дорем, бародари. Тикток ман шуморо чӣ гуфтанем? Дар Ютуб Телефонтиҷа, Ютуб дам канал дорум. Дар Ютуб Телефонтиҷа барфои тоҷикӣ бизанем, Телефонтиҷа дар Ютуб бизанем, бародаро. Ина S21, S22, S10, S10 Plus, любой хел телефонро, бародаро, дорем. На, марҳамат, тамошо кунед коми телефон аҷа. Номерои мо 907 89 18 18. Дар паноҳи Худо бошед.